салом тақдими шумо бинандаҳои азизи телевизиони Баҳористон. тавре ки шумо мушоҳида мекунед барномаи таҷриба аст манзури шумо ва имрӯз ман Беназир омодаам ба шумо як таҷрибаи осон, содда ва хеле шавқоварро нишон бидиҳам. бачаҳои азиз, дар ҳар як барнома ман кӯшиш мекунам ки ба шумо таҷрибаҳои осонро нишон бидиҳам ки шумо онҳоро иҷро кунед. ва вақте ки мо ягон таҷрибаро иҷро карданӣ бошем, мо ҳатман бояд маводи лозимаро дар наздамон тайёр созем. ва ман низ маводи лозимаи ин таҷрибаро дар наздам тайёр кардам. акнун шуморо бо онҳо шинос месозам. дар ин таҷриба ба мо лозим аст коғаз, қайчи, шам, оташ, қалам, чӯбчаҳо ва пластилин. бачаҳои азиз, ман умедворам ки пластилин ва коғазу қайчи дар хонаҳои ҳар яки шумо вуҷуд дорад, зеро шумо бо гели ранга ё пластилин сохтани ҳар гуна бозичаҳоро бисёр дӯст медоред. асоси таҷрибаи моро ана ҳамин ду чӯбча бозӣ мекунанд. ин чӯбчаҳоро ма метавонем дар ҳар гуна ҷойҳо бубинем. масалан, бо ин чӯбчаҳо метавонем сихкабоб тайёр кунем ва ҳамчунин ҷопониҳо бо ин чӯбчаҳо хӯрок мехӯранд. ҳамчунин бо ин чӯбчаҳо мо метавонем ягон ашёе бофем. акнун шурӯъ мекунем. бо диққат бошед. дар аввал мо коғазро мегирем ва бо қалам дар рӯи он тасвир мекунем. коғазро мегирем, онро қат мекунем. бачаҳои азиз, ман коғази сафедро истифода мебарам. шумо метавонед барои ҷолибтар шудани таҷриба боз аз коғазҳои ҳарранга истифода баред. коғазро қат кардем, қаламро мегирем ва дар рӯи коғаз як давраи давомдор мекашем. бачаҳои азиз, дар рӯи коғаз маҳз мо давраи давомдорро мекашем. бубинед, вақте ки ман тасвир мекунам, ана ҳамин хат бо хати дигар намерасад. ана бубинед, ман дар рӯи коғаз давраи давомдорро тасвир кардам. акнун вақте ки мо давраро тасвир кардем, мо бояд онро бибурем. қайчиро мегирем. бачаҳои азиз, вақте ки шумо қайчиро истифода мебаред, ҳатман эҳтиёткор бошед ё аз калонсолон хоҳиш кунед ки ба шумо давраи давомдорро бибуранд. эҳтиёткорона давраи давомдорро мебурем ва аз хате ки мо кашидем берун намебароем. ана бубинед, бачаҳои азиз, мо давраи давомдорро буридем ва аз як коғаз мо ана ҳамин хел ду давраи давомдор гирифтем. акнун боқӣ мондаи коғазро як тараф мегузорем.
коғаз дигар ба мо лозим намешавад. аз инҷо 2 пора пластилин мегирем. бачаҳои азиз, ман аз пластилини сурх ва сабз истифода мебарам. шумо метавонед аз ранги дилхоҳ пластилинро истифода баред. акнун ана ҳамин ду чӯбчаро ман дар рӯи пластилин насб мекунам. чӯбчаи дигар. ана бубинед, дар ду пластилин мо ҳар дуи чӯбчаҳоро насб кардем. акнун мо давраҳои давомдорро дар нӯги чӯбчаҳо мегузорем. мо бояд ана ҳамин даврачаи хурдро он тавре дар рӯи чӯбчаҳо гузорем, ки коғаз ва давраи давомдор наафтад. акнун давраи давомдори дигар. ана бубинед, мо ду давраи давомдорро дар рӯи чӯбчаҳо гузоштем. акнун мо бо қайчи ками коғазро мебурем. ҳозир бошад, мо ду шамъро мегирем ва шамъҳоро равшан мекунем. бачаҳои азиз, вақте ки шумо бо оташ сару кор доред, ҳатман эҳтиёткор бошед. ана шамъҳоро равшан кардем. акнун мо ана ҳамин шамъҳоро дар рӯи пластилин мегузорем ва мебинем ки чӣ мешавад. ана бачаҳои азиз, бубинед, вақте ки мо ду давраи давомдорро дар рӯи чӯбчаҳо насб кардем, бубинед, дар ин шамъро мо равшан кардем ва шамъи дигарро равшан накардем. дар ин чӯбча давраи давомдор давр мезанад, аммо дар ин чӯбча бубинед, шамъро равшан накардем ва давраи давомдор давр намезанад. дидед чӣ хел таҷрибаи ҷолиб аст? акнун сабаби ин таҷрибаро ҳозир мефаҳмем. бо диққат бошед. коғаз барои он дар болои оташ мечархад, ки ҳавои зери таъсири гармӣ ва табдил ёфтани энергияи гарм ба иқтидори зиёд ҷараён дорад. ҳангоми гарм шудани ҳаво ҳар як ашё васеъ мешавад ва ҳавои гарм онро ҷониби ҳавои сарди атроф тела медиҳад. барои ҳамин коғаз аз таъсири ҳавои гарм ба боло ҳаракат мекунад. ана сабаби ин таҷрибаро низ фаҳмидем. ман умедворам, ки ин таҷрибаро ҳар яки шумо иҷро мекунед ва акнун ман низ бо шумо хайру хуш мекунам. ва агар шумо ягон таҷрибае доред ва мехоҳед онро ба бинандагон нишон бидиҳед, пас ба кӯчаи Шаҳрост 31 телевизиони Баҳористон барномаи таҷриба муроҷиат кунед. мо ҳатман таҷрибаи шуморо ба бинандагон нишон медиҳем. хайр
хуш бошед.